Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментаре нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои и бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Шаби гузашта маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири имшабаи UFC Fight Night баргузор гардид. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни Макс Холлоуэй ва Арнолд Аллен мешавад. Дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни Эдсон Барбоза ва Билли Куарантило хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи шавқовар дар вазни ним вазнин байни Ион Куцелаба ва Таннер Босер баргузор мегардад. Турнир имшаб, яъне шаби 15 ба 16 апрел аз соати 0:30 ба вақти Москва ва 2:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 3:30 ба вақти Москва ва 5:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Ссилкаҳои бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонен. Ссилкаи телеграм боша дар описанӣ ва дар якум комментарий закрепидшуда. Чанд соат пеш хабари расмӣ баромад ки чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера осеб гирифт ва аз муҳориба зидди Бенил Дарюш рӯзи 6 май даст кашид. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Чарлз Оливера ва Бенил Дарюш бояд ки рӯзи 6 май дар турнири UFC 288 баргузор мегардид. Аммо мутаассифона Чарлз Оливера осеб гирифт ва акнун UFC ният доранд ки ин муҳорибаро ба саҳнаи дигар кучонанд. ҳамчунин шаби гузашта хабар баромад ки рақиби Арман Царукян Ренато Майкано осеб гирифт ва аз муҳориба зидди Арман Царукян даст кашид. Муҳорибаи онҳо бояд ки рӯзи 3 апрел дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардид. Аммо акнун ин муҳориба барҳам хурд ва баъди хабар баромадан ки Чарлз Оливера осеб гирифт, Арман Царукян ба Бенил Дарюш визов дода чунин суханҳо навишт: Бенил Дарюш, ту медонӣ ки ягон сабаб нест то ин ки мо ин корро накунем. Ма дар ҳамин ҷоям навиштааст Царукян. Ва дӯстон акнун интизор мешавем ва мебинем ки UFC чӣ қарор мебароранд, чунки чемпиони вазни сабук Ислам Махачев моҳи октябр бояд ки дар Абудаби баромад кунад. Акнун ки рақиби Ислам мешавад ҳозирашда маълум нест. Аммо дӯстон шаби гузашта боз як кори аҷиби дигаре рух дод ки мухлисони ММА чемпиони вазни нимёна Леон Эдвардсро рақиби навбатии Ислам Махачев дидан мехоҳанд. Шаби гузашта чемпиони вазни нимёна Леон Эдвардс хабар дод ки моҳи июл баромад карда наметавонад ва ният дорад ки моҳи октябр дар Абудаби баромад кунад. Айни замон ман осеб дорам ва бояд ки осебҳои худро табобат кунам. Аз ҳамин сабаб ман охирҳои сол баромад кардан мехостам ва кар дар Абудаби барои ман хеле қулай аст, чунки то он вақт ман ҳамаи осебҳои худро табобат карда хуб омода шуда метавонам. Оиди чиз ман бо Дана Вайт суҳбат кардам ва Дана гуфт ки муҳориба дар Лондон барҳам мехӯрад ва ба ҷои ин турнири UFC Fight Night ташкил мекунанд. Фикр мекунам ки рақиби ма ба ҳар ҳол Колби Ковингтон шуда метавонад. Аммо айни замон дар вазни мо довталаби рақами яке аниқ нест. Колби 2 маротиба пайдарҳам шикаст хӯрд ва баъд як ғалаба ба даст овард. Гилберт Бёрнс низ ҳамин гуна. ӯ шикаст хӯрд ва баъд 2 ғалаба ба даст овард. ма бошам 10 ғалабаи пайдарҳам ба даст овардам то ин ки онҳо ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳанд. Аммо барои ман фарқ надорад ки кадоме аз онҳо рақиби навбатии ман мешавад. Колби, Гилберт ё ин ки Билол Муҳаммад, онҳо ҳамаашон ба якдигар монанданд ва нақшаи ҷанг барои ҳамаи онҳо як мешавад. Ягон тай аз онҳо маро наметарсонанд. Барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Эдвардс. ва дӯстон баъди ин суханҳои Леон бисёри мухлисони ММА гуфтанд ки чӣ мешавад агар ки дар турнири Абудаби муҳорибаи Ислам Махачев зидди Леон Эдвардсро ташкил кунанд. худи Ислам ин муҳорибаро мехоҳад ва чанд маротиба эълон карда гуфта буд ки барои ин муҳориба омода аст. ҳамчунин худи Леон Эдвардс низ зид нест ки бо Ислам Махачев муҳориба гузаронад. ӯ оиди ин чиз дар якчанд интервюҳои худ ҳарф зада буд. ва айни замон мухлисони ММА оиди ин муҳориба фаъолона муҳокима карда истодаанд. дӯстон, агар раваду UFC ин муҳорибаро ташкил кунанд,
ба фикри шумо кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависед дар канали мо обуна шавен то боздид хонобуду сарбаланд бошен.